Салом алейкум бародарои канали ТВ Гултепа, ҳама подписчикода, ҳама бародарои тоҷикда, бародарои ғарибда, ҳаматонда салом алейкум бародаро. Май навора барои чӣ гирифтесам? Просто я чизи интересное мехоҳам ки шумода нишон диҳам. Нами домда мо амиҷа як хона дорем, 7 этажда зиндагӣ мекунем амиҷа. Нами доми калон амхе омадаги ами домда хай ҳастан ҳар миллат аста иҷа ҳама миллат астая. ҳам мо зиндагӣ мекунем дами подъезде ки мо зиндагӣ мекунем, якум этажда як тоҷики дига аста. Интересно шид, хостам ки ҳам бародароро фаҳмонам ами бубинан ки иншаллоҳ тоҷикои мо одамои ами ба ғайратан, ба қувватан. Ҳама ҷода мо тоҷико нони хумона соҳибем. Ҳозир ма ҳамаша амхе шумода нишон метиҳам. Намихе мерем медроем подъезда. Ҳамаша ма ҳамуҷа мефаҳмонам ки ман ҳамин навора ба чӣ хотир гирифтам. Ба хотире ки шумода нишон битиҳам да тоҷикора корошона. Тоҷик будан мона ҳамаша. Хай ки новостройкай дари подъезда аҳамият натиҳен. Ҳозир мо медроем подъезда. Ҳозир ёра ҳамаша бо алиш мекунаншон ка яками дом пол не тамом шид корбори алиш мекунан. Ишо хай интересно нест. На бародаро дромадем мо подъезда. Намиҷа ҳама мардуми ҳамин миллат зиндагӣ мекунан. На подъезд. Ҳозир шумо интересно, ҷои интереснаша қариб омадем. Ҳама каса як бор ба диққат тамошо кунен. Нами хона як бародари тоҷикай. Ана интереснагиш да чия бародарҳо ки бинен ки мо тоҷико да ҳамаи ҷо ҳами тоҷики хумон нишон метиҳем ки мо тоҷикои ба ғайратем. Бинен омадем ҷои интереснагиша. Дар паси хонаи бародари тоҷик музоҳош амхе хати пайтовҳош печондагӣ мондагиай. Шеринар зинда боша тоҷик. Тоҷикистон ба пеш. Дар куҷое бошем саломат бошем. Дар ҳаққи ҳамин бародаро дуо кардан дар кор. Худованд сафи мо бародарои тоҷика зиёд куна. Худованд ҳаматона нигаҳбон боша. Ягам музоҳош дар паси дараш кайф кардистай. Ягом кас дух намекуна ки буга ки музоҳота ҳеҷа гир. Хай мужикай охи.